салом бинандаи азиз, сархати хабарҳост. имрӯз 19 сентябр аз студияи марказии радиои озодӣ тақдими шумо. дар чанд дақиқаи баъдӣ аз хабарҳои ахир дар марзи тоҷикистону қирғизистон хоҳем гуфт. изҳороти иттиҳоди аврупо ва амрико дар бораи даргириҳои ахири марзӣ, дафни 8 сарбози кушташудаи тоҷик дар вилояти Хатлон ва репсарои тоҷик Шонемсӣ баъди чанд муддат хомӯшӣ аз худ дарак дод. тафсилоти ин ва хабарҳои дигарро дар барномаи имрӯз дорем. дар музокироти ҳаятҳои тоҷикистону қирғизистон ки рӯзи 18 сентябр дар гузаргоҳи марзии Гулистон баргузор шуд, ҷонибҳо ба он таъкид карданд ки шартҳои оташбас риоя шавад. аз натиҷаҳои музокирот ҳукумати вилояти Суғд хабар дода гуфтааст, гурӯҳҳои корӣ ба мувофиқа расиданд ки роҳҳо барои рафту омад кушода шавад ва ҳаракати нақлиёт таъмин гардад. дар рӯзи музокирот роҳ ба самти ҷамоати деҳоти Ворух боз шудааст. ҳамкорамон Фарзон Муҳаммадӣ дар минтақа аст ва дар барномаи ахбор дар бораи таҳаввулоти ахир дар марзи тоҷикистону қирғизистон гузориши муфассале нашр хоҳад шуд. намояндаи иттиҳоди аврупо ва мақомоти амрико аз тоҷикистону қирғизистон даъват карданд то созиши оташбасро таъмин намуда вазъ дар марзро бо роҳи дипломатӣ ва мусолиҳатомез ором кунанд. намояндаи иттиҳоди аврупо дар тоҷикистон бо нашри изҳорот рӯзи 19 сентябр ба наздикони хонаводаҳое ки дар ин даргирӣ пайвандони худро аз даст доданд изҳори ҳамдардӣ кардааст. дар ин изҳорот гуфта шудааст ки низоъ дар марзи ду кишвар метавонад ба суботи кишварҳои минтақа осеб расонад. Нед Прайс, сухангӯи департаменти давлатии амрико, ҳам бо нашри изҳорот дар саҳифаи твиттераш аз хунрезӣ дар марзи ду кишвар нигаронӣ кардааст. вай аз қирғизистон ва тоҷикистон хост қоидаҳои оташбасро риоя кунанд ва ҷони мардуми ғайринизомиро дар хатар нагузоранд. амрико ва намояндагии иттиҳоди аврупо таъкид карданд ки ҳама гуна даргирӣ бояд бо роҳи осоишта ҳал карда шавад. намояндаи иттиҳоди аврупо гуфтааст, барои таъмини субот дар минтақа омода аст кӯмак пешниҳод кунад. рӯзи якшанбе дар вилояти Хатлони тоҷикистон ҷасади 8 сарбозеро ки дар марз бо қирғизистон кушта шуданд ба хок супурданд. 18 сентябр дар ноҳияи кушонёни вилояти Хатлон ҷасади 4 сарбозро дафн карданд. дар маросими видо бо онҳо раҳбари вилоят ҳам ширкат доштааст. ду сарбози кушта шуда аз ҷамоати Заргар ва ду нафари дигар аз ҷамоати Орионову Меҳнатобод буданд. ҷасади онҳоро шаби 17 ба 18 сентябр ба ноҳияи кушонён оварданд. дар рӯзи 18 сентябр ҳамчунин ҷасади 4 сарбози дигар дар Вахш дафн карда шуд. аз сарбозон Нарзулло Олимов, Шуҳрат Абдулхайров, Салоҳиддин Муъминов, Шуҳрат Ҷумъахонов ном бурданд. бобоҷон Саидов, раиси дастгоҳи ҳукумати Вахш, гуфт онҳо дар қисми низомие дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон хидмат мекарданд. тибқи иттилои ахир теъдоди қурбониёни даргирии рӯзҳои 14-17 сентябр аз 100 нафар гузаштааст. мақомоти Қирғизистон рӯзи 18 сентябр гуфтанд ки талафоти он кишвар дар даргирии мусаллаҳона дар сарҳад бо Тоҷикистон ба 59 нафар расидааст. ҳоло ба як огаҳӣ таваҷҷӯҳ кунед. бинандаи гиромӣ, соати пахши барномаҳои телевизионии радиои озодӣ аз рӯзи 1 октябр тағйир меёбад. аз он рӯз ба баъд барномаи сархати рӯйдодҳо соати 16 ба вақти душанбе ва соати 14 ба вақти Москав оғоз меёбад. лутфан ёддошт кунед ва ба дӯстонатон ҳам бирасонеду бо радиои озодӣ бимонед. раиси маҷлиси намояндагони палатаи поёнии Конгресси Амрико Ненси Пелоси Озарбойҷонро масъули муноқишаи ахир бо Арманистон номид. аз замони истиқлоли Арманистон ки баландтарин мақоми Амрико аст ки аз Арманистон зиёрат кардааст, 18 сентябр дар Ереван Пелоси Озарбойҷонро масъули ҳамлаи ғайриқонунии маргбор ба хоки Арманистон унвон дод. Пелоси ки вакили ҳизби демократ аз аёлати Калифорния мебошад, рӯзи якшанбе бо раиси парламент ва сарвазири Арманистон дидору гуфтугӯ дошт. ӯ пешбинӣ мекунад ки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аз демократия соҳибистиқлолӣ ва тамомияти арзии Арманистон пуштибонӣ хоҳад кард. Озарбойҷон изҳороти Пелосиро ҳамчун паёми ғайри қобили қабул ва латма ба талошҳои беҳбуди равобит миёни Озарбойҷону Арманистон маҳкум кард. баъд аз он котиби давлатии Амрико Энтони Блинкен дар як суҳбати телефонӣ аз президенти Озарбойҷон Илҳом Алиев даъват кард ки оташбас риоят шавад ва ду кишвар нирӯҳоро аз ҳам канор кашида масъалаҳоро тавассути музокирот ҳал кунанд.
سر از امروز پولشا و یا لهستان، استونیا، لاتویا و لیتوا اکثر شهروندان روسیه را که روادید سفر یا خود ویزای شنگن دارند به قلمروشان راه نمیدهند. گفته می شود که شهروندان روسیه با ویزای سیاحی، صاحبکاری، ورزشی و یا فرهنگی نمیتوانند به خاک این 4 کشور وارد شوند. شویتزاریا هم که یکی از 27 کشور اروپایی عضو پیمان شنگن است وعده داده است که از 19 سپتامبر تقدیم سودایی روادید به شهروندان روسیه را قطع می‌کند. ماه اوگوست برخی از کشورهای اروپایی پیشنهاد کرده بودند که ورود شهروندان روسیه پرامن شود، ولی آلمان، فرانسه و یک عده کشورهای دیگری عضو اتحاد اروپا ابراز داشتند که منع ورود شهروندان روسیه نتیجه‌ای برعکس می‌دهد. از آغاز تجاوز روسیه به خاک اوکراین در ماه فوریه سال روان 10,000 شهروند روسیه این کشور را ترک کردند. رپسرا شهباز شریفوف معروف با شان امسی بعد از چند مدتی خاموشی با یک رپ نو از خود درک داد. در این آهنگ که راهی کندگی نام دارد او از مشکلات خود گفته است. یک بار غیب زدن او در شبکه‌های اجتماعی و آن هم بعد از بازداشت خبرنگار و بلاگر دلیری امامعلی سر و صداهای زیادی را از سوی هوادارانش به میان آورد. شهباز یا شان امسی در یک صحبت تلفنی با رادیوی آزادی گفت در زندگیش کمی مشکلات داشت و بندی آن از صنعت دور بود. او خبرها درباره بازپرسی شدنش از سوی مقامات را بی اساس خواند، اما گفت بعد بازداشت و بازپرسی بلاگران و خبرنگاران در ماه‌های اخیر او هم احساسی ترس دارد. و حالا از قربی اسعار خواهیم گفت. امروز 19 سپتامبر بانک ملی 1000 روبل روسی را 165 سومانی و 70 درم تعیین کرده است. یک دلار آمریکایی 10 سومانی و 23 درم و یورو هم 10 سومانی و 22 درم مقرر شده است. ارزش این اسعار در بانک‌های تجارتی میتواند فرق کند. این بود سرخط خبرها. بعد 3 ساعت اخباری آزادی را تماشا کنید و شما روزی خوب می‌خواهیم.